салому алайкум бардори азиз, сӯзин хубен, саломатиятон хубай, бачаҳои ғариб ҳама касан хубен. Хуб, хушомадед ба канали мо, ба канали Далер офисиал. Канали мо фақат мошинҳои арзон қабул мекунад, мошинҳои маладёжни. Ҳама каса видеоро тамошо мекунем, ба канал лайк мемонем, подписатсия мекунем, подписатсия. Зангулачарам зекунен, так што видеои баъдинаам қабул кунем. агар шумо ҳам ягон хона, мошин, замин, квартира, ягон маҳсулот чизе барои фурӯш дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар ин ватсап роҳон кунед. Мо дар видеоҳои баъдина дар реклама мегузорем. Ва фикротонам дар комментария бинависед. Кадом намуди мошинҳо лозим аст, аз ки ҷои Тоҷикистон лозим аст, мо ҳатман фикри шуморо ба назар мегирем ва видеоҳои ҷолиб пешниҳод мекунем. Ва ҳамаи шумо тамошобини фароғат бародари гиромӣ, мегзарам ба эълони мошинҳо.